ҳкумати тоҷикистон маблағгузории васоити ахбори оммаро манъ кард сиёсатшиноси навбатии ҳукумати тоҷикистон бар зидди ислом дар шароити бӯҳрони иқтисодӣ дар тоҷикистон иморатҳои маъмурӣ сохта мешавад имрӯз дар маҷлиси намояндагони тоҷикистон таклифи ҳукумат оиди ворид намудани ислоҳот ба қонун дар бораи реклама бо як овоз бе муҳокима қабул гардид ки тибқи он минбаъд сарпарастии барномаҳои иттилоӣ дар телевизион ва радиои тоҷикистон новобаста аз шакли он манъ карда мешавад ҳатто овоздиҳандагон аҳамият надоданд ки барои чӣ иловаҳо дароварда мешавад ва ба чӣ равона шудааст фақат як намояндаи халқ ба хотири он ки номаш ноаъён мемонад ба хабарнигорон гуфт ҳамин тавр ҳукумати тоҷикистон кӯшиш дорад то ин ки фазои иттилоотиро аз қувваҳои хориҷа муҳофизат кунад ёдрас мекунем ки солҳои охир режими раҳмон якчанд васоити ахбори оммаи ба худ тобеъбударо таъсис дода буд то ин ки ташвиқоти давлатӣ бубаранд васоити ахбори оммаи аз раҳмон мустақил буда ки аз ҳисоби грантҳо фаъолият мебурданд минбаъд бесарпараст мемонанд сиёсатшиноси ҳукумати тоҷик абдуғанӣ мамадазимов ҳукумати кишварро даъват намуд то дар мардуми тоҷикистон тафаккури дунявиро устувор гардонад касоне ки ба дини худ амал мекунанд онҳоро камсавод номид ба ақидаи мамадазимов имрӯз бояд бо камсаводони динии мубориза буд ки ба сокинони бемаърифати хоҷагии деҳаҳо таъсир мерасонанд барои ҳамин имрӯз мо ҳуқуқи маънавӣ дорем талаб кунем ки маҷмӯи қоидаҳои мустаҳкамкунии нормаҳои конститутсионӣ ва фикрронии дунявӣ коркард ва қабул карда шавад иброз намуд секулярист инчунин ӯ қайд намуд ки як майдони холӣ вуҷуд дорад барои таҳкими хусусияти дунявӣ ки гӯё аз экстремизми динӣ муҳофизат хоҳад кард ҷолиби диққат аст ки абдуғанӣ мамадазимов бо ғарази динии худ машҳур мебошад масалан соли 2015 дар муҳосиба бо нашрияи tle world n v мамадазимов дини исломро ҳамчун дини таҷовузкор номид одатан аз аввал мо метавонем гӯем ки ислом ибтидои таҷовузкорӣ дорад савораҳои машҳур меомаданд ва дар назди халқ савол пайдо мешуд чӣ бояд кард исломро қабул намоем монанди ғайридинҳо ҷизия бусупорем ё сарҳоямонро фурӯъ кунем тӯли чандин асрҳост ки ҳолат бо таври зерин боқӣ мемонд гуфта буд ӯ вазъияти хатарноки иқтисодии ҳукумати тоҷикистонро водор карда натавонист то ин ки лоиҳаҳои худ оиди сохтмони иморатҳои муҳташам тасҳиҳ кунад дар маркази шаҳри душанбе боз иморатҳои коршоямро ба хароба табдил медиҳанд ба ҷои онҳо бошад дар шароити камёбии шадид иморатҳои гаронбаҳои давлатӣ сохта мешавад хабар медиҳад оҷонсии иттилоотии азия плюс сохтмони иморатҳои давлатӣ ба вазъияти бӯҳрони иқтисодӣ нигоҳ накарда идома дорад бардоштани якчанд чунин биноҳо аз имсол шурӯъ карда ба кор дароварда шудааст хусусан сухан дар бораи маҷмааи нави маҷлисгоҳ меравад ки дар маркази шаҳр ҷойгир хоҳад шуд барои сохтмони маҷлисгоҳи нав аллакай майдон ҷудо карда шудааст ва бинои раиси пойтахт вазорати хоҷагӣ сафоратхонаи эрон инчунин якчанд манзилҳои зистӣ кӯчонида мешаванд من نبات. من, من ارزش و منبع مبلغ گذرانی این ساختمان تا حال رسمان اعلان نشده است. یک ماه پیش ساختمانی 16 آشیانه نوی بینای دادگاهی عالی شروع گردید. ارزش تخمینی بینای زیرین تقریبا 75 میلیون سومانی را تشکیل می دید. مبلغ گذاری آن از بودجه دولت مقرر شده است. ساختمانی بینایی نوی دانشگاهی تیبی نیز شروع گردید. ба қарибӣ таъмиркунии кулли коҳи ваҳдат низ шурӯъ гардид ки аз буҷаи давлат барои ин маърака си миллион сомонӣ ҷудо мешавад ба қарибӣ як сохтмони бинои давлатӣ низ ба нақша гирифта шудааст дар як вақт сохтмони як қатор биноҳои давлатӣ ки соли гузашта шурӯъ гардида буд идома ёфта истодааст хусусан сохтмони бинои хадамоти алоқа ки арзиши он зиёда аз сад миллион доллари иёлоти мтаҳидаи амрикоро ташкил медиҳад идома дорад тибқи омори расмӣ тӯли даҳ соли ахир дар тоҷикистон дусаду чил биноҳои маъмурӣ ва маданиятивю дилхушӣ сохта шуда барои истифода бурдан супорида шудааст барои сохтмони чунин иморатҳо дар маҷмӯъ зиёда аз ду миллиард сомонӣ сарф шудааст асосан хароҷотҳое ки барои сохтмони биноҳои нав ҷудо карда шудааст аз буҷаи давлат сарф мешавад